Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш J. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чӣ намуди реклама ки бошад маромад рӯй кунен, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имзо навор аста якхонага квартира тайёр аз шаҳри Душанбе райони Сино бо нархи 137 000 сомонӣ ва аста хонаҳои фурӯшии заминӣ аз шаҳри Бохтар, аз шаҳри Ваҳдат, аз Қабодиён ва аз дигар ноҳияҳо аста бардорон ки бо нархҳои арзон ва аста як контейнери фурӯшӣ, яъне ки вагонча барои зиндагӣ кардан арзон ва аста бо бочкаи фурӯшӣ оҳанӣ ва дигар намуди дӯстон азиз ки хонаҳои заминиам ҳастанд. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависен ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар кор дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза 1000 баробар аст ба 167 сомонӣ навора сар мекунем, маромад рафтем. Дӯстони азиз, як компанияи хубиро ба шумо тавсия метиҳем ки пересечения граница аз Москва ба Қазоқистон. Шуморо аз ҷои коратон, аз ҷои хобатон омада мегирам ба границаи Қазоқистон соқу саломат бурда меорам. омада гирифтанашон аз территорияи Москва, Московская область, территорияи аэропорт, МКАД, куҷое ки набошад, маслиҳат мекунем, омада худашон мебарам, мошиношон мошинои замонавияе, мошинои комфортнияе. Компания Акай Баҳром ва Рӯзиқул зиёда аз 7-8 сол астае ки опити корӣ дорад. Дӯстон азиз, метавонед ки бо дили пур ва 100% мисол бовар кунед, рафта худашон мегиранд, оварда мерасонанд. Ин ҳамин рақамҳо дар WhatsApp пайваст дорам, маромад мо тавсия метиҳем, албатта занг занед. Мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Якам замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон, ки бо фундаментош қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён, дар қишлоқи Равшанобод. ҷои нав аст, ҷои ободия, одамо уже хона карда зиндагӣ доранд. Ҳамагӣ 10 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 14 хона фунда мерехтагӣ тайёр, об ва свет дорад, якта калидор, баня, ошхона дар дуруша. Дуреси дига мегӯяд, дуреси дига кама санг дорад, дуреси дига мегӯяд шебен дорад ва 7-8 камаз дига хок дорад, ки барои гидаш маҳкам кардан. Дӯстони азиз, ин шебен, мисол қум, санг ёш падарка. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% замини обия гирдванаш. Дӯстон азиз, ҳама одамо зиндагӣ доранд. 4 дар дига хона қати калидор, ошхона баняш кати фундаментош бардоштаги тайёр аста, ина временкаш кати. Дастирошон мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ бо арзон ва муомилаи хуб дорад. 110 таш мега кадоме ки мегирад боз муомила ва савдои хубам дорад. Якум рақамошо рақамҳои TCL Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамошо номерои Россия кор мекунад. Инаш дар WhatsApp пайваст дорад. Маромад занг занем, боз савдо ва муомилаи хуб дорад. Мегзарем ба дим вагони фурӯшӣ. Вагони фурӯшӣ аст бадрон срочнаки прицепи фурӯшӣ, яъне ки аниқтараш контейнер ки дута хонача дорад, якта калидор. То ҳозира дар дуруни ё одамо зиндагӣ мекарданд, аз сабаби ки дигар ҷо кӯч бастанд ва ҳамин вагона фурӯш намудиянд, ки сайиснаниш напа мега соза ягон ҷош камбудӣ надорад. Ду хона, ду комата, якта калидор дорад. Дар ҷое мегӯяд релес дорад, мега метавонед ки шумо буксирам кашида барем. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Нуробод, яъне ки деҳаи Чинорда ва фурӯхта мешавад бо нархи 19 000 сомонӣ бародарон, бо арзонтарам мешавад. Вагон прицеп, яъне ки контейнер, ду комата, як калидор дорад. Барои зиндагӣ 100% мешавад. То ҳозира мега одамо зиндагӣ доштанд як оила, аз сабаби ки дигар ҷо кӯч бастан мега контейнера фурӯшда мондиянд. Сета рақам аст, ки ҳар се рақамошон кор мекунад. Якум рақамош рақамҳои Тоҷикистон ва дутага рақамҳои Россия аст, ки нашда WhatsApp, имом хечо пайваст доранд. одамоне ки харидори конкрет набоша мегӯяд арзон мешавад. дӯстони азиз, бо релесам дошта, яъне ки буксирам кашида бурда, яъне ки чархам дошта бурда метавонад, яъне ки аму мақсад релес мегӯяд, чӣ мегӯям, халид дошта бурда мешида. Агар ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, агар фаҳмида, ина шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд. марамад. Мегзарем ба сеюм бушкаи фурӯшӣ. Бушкаи фурӯшӣ аст бадрон ки 8 тонага ки саюзния бо қувватай оҳанаш ғавса. Дастирошона фурӯхта мешавад. Қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нархаш 12 000 сомонӣ аст, бо арзон мешавад. Ба кадоми бадрон ки ина бушка дар кор бошад, 8 тонага саюзния ғавса. арзон кардан метиҳем, мега срочно сум дар кора. ин ҳамин рақамҳои Мегафон Тоҷикистон промои кор мекунад. нархаш 12 000 сомонӣ. маромад занг занен, бо скидка арзон дорад. бушка барои обгирӣ, барои бисёр чизо мешавад, ки аз ин чи
бисёр чанд тайёр карда мешавад. Хай главни барои огирӣ ё барои ягон чиз дига хела мувофиқ астай. Маърамат дига бо маълумотои пурра аз рақамҳои поён будааст. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки ба сарҳади Қазоқистон гузаштан компанияи Акаи Муҳаммадро ба шумо тавсия метавонем, ки ба фикри ман компанияи Акаи Муҳаммад ҳама уже мешиносад. 8 сол аст ки таҷрибаи корӣ дорад, одами боваринок аст ки мошиношон мошинои комфортни замонавие. Шуморо аз ҷои коратон, аз ҷои хобатон омада мегиранд ва ба сарҳади Қазоқистон бурда меоранд. 4 рақам аст ки ҳар 4 рақамошон кор мекунанд ва дар дорои мошинишон вайфай, зарядник ва кондитсионер доранд. Ба шумо тавсия метавонем аз номи канали мо гап дорем, ба шумо скидка ва арзон мекунад, маърамат тамос гирем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ маҳаллаи Гулбута пеши мактаби Науда пеши супермаркет дастрас аст. ҳамагии 2 сотиқ замин аст ба дар он ки 5 дар хона кардагӣ тайёр ки хонаҳои замонавӣ, хонаҳои беҳтарин, ҳамаш ремонтош карди қоидавӣ. гирди хона полни ход маҳкам, ҳар як хонааш ремонтои замонавӣ кардаги астай. термис, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаи шароитош муҳайё аст. агар ягон сексия квартирам боша мега аз Душанбе алиш мекунем, вариантҳои худтона пешниҳод кунен. кадоми агар сумкати мегирад нархаш 435 росумонӣ аст ба даром, боз муомила мешуда. хай хона расходи бисёр кардаги аст, арзанда хонаҳои мисол дизайн ки чӣ хел баландай, ҳамаш шароитош муҳайё аст. 435 таша мега бо арзон мекунад. акр чӣ хел чанд хонага квартира карди алиш мега, иша гуфтагӣ нест. маълумотои бештар мега тариқи телефон. кадоми сумкати мегирад арзон мешавад, кадоме ки алиш мекунад ба квартира, маърамат занг занем. дӯстони азиз, шумо дам агарам хай рекламаҳои хонаҳо, заминҳо, квартира, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маърамат рӯй кунем, мо фурӯшда мегузорем. фақат хоҳиш дорем ки лайкҳоро фаромӯш накунем, гузорем ва агар имконият бошад, силкаи навори моро дар WhatsApp, имои Facebook ки ҷода бошад, подписаш кунед. кадом намуде ки хонае ки мехоҳед нависе пешкаштон мекунем. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компанияи хуберо ба шумо тавсия метавонем, ки зиёда ай 10 солае ки таҷрибаи корӣ доранд. компанияе ки парда аст ки опити кори, ино одамои нав нест, одамои кӯна аст ки 10 солае дар ҳамин система кор мекунанд, дар ҳамин соҳа бор мебаранд. бори шуморо аз территорияи Лублино, Садовод қабул мекунанд ва ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ, шаҳри Бохтар, Уялӣ ва Қазиқала ҳамин территория оварда мерасонанд. агар бори шумо дар территорияи Московский област бошад, худашон рафта мегирад, рафта гирифтан доставка бепул аст. дӯстони азиз, мо ҳар компания тавсия наметавонем. компанияи боваринок аст ки 10 солае ки опити корӣ, таҷрибаи корӣ доранд. ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар се рақамошонда WhatsApp, имо пайваст дорад. аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон медиҳад. Сомонаи рахштаҷи ин компанияро ба шумо тавсия кард, маърамат занг занед ва бортона соқ саломат оварда мерасонанд. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар наздикии меҳмонхонаи Бохтариён. сари роҳ дамега ҷош ҷои беҳтарин аст. ҳамагӣ 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагӣ тайёр аст ки якта калидор, як ошхона, баня, чойлуби ангур, дарахтон ва обсвет гирдаш маҳка, ҳамаи шароитош муҳайё аст. дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 310 000 сомонӣ ба дрон, бо арзонтарам мешавад. вариантҳои алишам аст, дӯстони азиз, ки ба квартира алиш мешавад, яъне ки квартирае ки аз даруни шаҳр боша мегӯяд алиш мекунем. агар бо пул гиранд арзонтар мешавад, 310 мега бо муомила дорад. хайх ремонтҳои хона замонавӣ нав кардаги аст, бо ягон маълумотои иловагӣ бошад, маърамат худтон гирен. шаҳри Бохтар назди меҳмонхона, яъне ки гостиницаи Бохтариён. сари роҳ да мегӯяд, ҳамаи чизои лозимӣ дар наздикиш аст. мақсад масҷид, мактаб, мағоза, бозор ҳамаш хай наздик аст, дур нест. рақамошон мегафон аст, ягон маълумотои иловагӣ хоҳен агар фаҳмидан, маърамат тамос гирен, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст, дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пеши Глазноида. якхонага квартира аст ки дар дуюм ошӯна қарор дорад, 40 квадрати метр. дуруш кушода хоҳен духонага мекунем. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. рӯпарӯи Глазно, яъне ки беморхонаи чашм ва назди коллеҷи тиббӣ ва ҳастай. дӯстони азиз, дигар намуд саддиқ мактаб дар пеш аст. домдоми кирпич нест, се ошӯна мега дар дуюмаш қарор дорад. обсвет аст, мақсад отопление дорад, ошхона, баня, ремонтчам ремонти хуб аст,
медори фақат зиндагӣ мекунӣ. Лаби роҳ рӯпарои беморхона, коллеҷи тиббӣ ҳамаш дар наздикишай. Нархи квартира фурӯхта мешавад бо нархи 280 таш мега бо арзонтарам мешавад. Тоқа суми холӣ мегӯяд алиш палиш намешавад. 280 000 сомонӣ дӯстони азиз бо муомила мешавад. дар комментария хоҳиш карда будем ки аз тарафҳои Глазго ям хеле квартира арзон мунен, баҳри шумо арзон бара ман занг занед. Лаби роҳ давда ҳама чӣ дар наздикиш тамос гиред. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, дар кӯчаи Кайҳонавардон, маркази шаҳрда. Чорхонага квартира аст ки дар 5-ум ошина қарор дорад, 90 квадрати метр. обсвет ҳаст, ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. дӯстони азиз, хоб квартираи Кайҳонавардон 76, квартира 74, доми 5 ошина мегӯяд, 4 дар хона дорад, ванна, ҳоҷатхона отделния, кухни отделния бо дутаи дигар балкони калонам дорад. назди хона мегӯяд ҳамаи чизои дар лозимӣ ҳаст. кадоме ки мегирам мегӯяд арзонтар, кадом метем срочно мегӯяд пул дар кор. нархиш бадрон 300 тай бо муомила ва савдои хубам дорад. 300 000 сомонӣ хай бо ин рақамошон аст, вавилон кор мекунад. кадометон мехарен дигар маълумотша гирем. агар ҳамин хел шумо дар квартираи фурӯшӣ хона, замин, мошин боша бадрон, мо реклама мегузорем. албатта сурат маълумотша дар WhatsApp иморой кунем, мо фурӯшта мемонем. мегзарем ба 8-ум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ арзон аст ки дар шаҳри Душанбе, дӯстони азиз, дар райони Сино гуфтага аст, срочно пул дар кора. якхонага квартира аст ки дар 2-ум ошина қарор дорад, 15 квадрати метр. хай квадрат майда буда, ине ки нархиш арзон аст, ремонтшам средна барои зиндагӣ мешавад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, ремонтш миёна барои зиндагӣ мешавад. ҳамагӣ бо нархи 137 000 сомонӣ бо арзонам мешавад. 137 таш мега, кадоме ки мехарад бо муомила дорад. хай тарафҳои Сино, шаҳри Душанбе, рақамошон аст, доми 2 ошина мега соҳибош 137. дӯстони азиз, ин буд навори имрӯза. агар ҳамин квартира савдо хабар метавонед ки шумо арзон ва савдо карда гиред. рақамошон дар поини видео марҳамат, дигар маълумоти пурра аз рақамошон.